бародарҷонои ман, марҳамат, подписчикои Авто Дубай ТЖ, нигоҳ кунед барои шумо чӣ ёфтагем. Chevrolet Camaro 2015, полни бодикити 2021 шуда гудааст, пешу ақиб. Мотораш бошад 3.6. Нигоҳ кунем бошин чӣ бардаро. Нархи хушрӯкате мемонад. Нарха бинен 145,000 сомон. Срочни фурӯхта мешавад, боз ягон майдаи дигар арзон ҳам мешавад. Леки суппортош набинед, системаи тормознош оригинал. Brembo аст бардаро. На, суппортош бинен чӣ хушрӯк, балумош нав. Кузуфош ҳам тоза аст, леки ягон ҷош мисол ягон чӣ хор ҳам надора, ақибоша бинед бардаро. Спойлера нигоҳ кунем. Я ба фикрам камтар то сарай мекунӣ, ранги самолёт мепарӣ. Ин мошин барои подписчикои Авто Дубай ТЖ бардаро. Лайка фармош накунед, ба тамоми дӯстон равон мекунед. Инҷо шавинем бо чӣ хел аст. Марҳамат. Кӯли салон спортивния. Ақиба бахоя ду каси дигар мешина. Ел-ели. Мультирул дорад. Рулоша нигоҳ кунед чӣ хел аст. Коробка автомат. Салонош ҳам тозак аст. Марҳамат бардаро, каси бигире агар не ки як таҳай када мегарден шаҳрба. Ина боз тарсоп ҳам доштаст, дидед? Чӣ хел аст бардаро ина? Камаро ҳолаташ хушрак, ягон камбуди надоре, просто нархаш арзон, барои мегӯям нархи сагӣ мемонем. Бародарҷонон, ба тамоми дӯстон равон кунед, бехабар намонед, нархи мошино танҳо дар канали Авто Дубай ТЖ. Лайк фаромӯш накунед, ба тамоми дӯстон равон кунед, ба канали мо обуна шавед, то аз мошинои навбатии мо бехабар намонед. 145,000 сомон. Чӣ хел аст?